салому дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи баҳси доғ аст ва ман Ҳишоми Абдуманнон. дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. дар ин чанд рӯзи ахир хабари содир шудани ҳукми рӯзноманигор Далер Шарифов ба яке аз доғтарин баҳси фейсбукӣ табдил шудааст. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар рӯзи 16 апрел Далер Шарифов хабарнигори тоҷикро ба 1 соли зиндони низомаш умумӣ маҳкум кард. мақомот Далер Шарифовро ба барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабӣ ба хотири навиштани китоби Муҳаммад ва терроризм гунаҳкор карданд. худи Далер Шарифов ва хонаводааш аз аввал ин иттиҳомотро беасос номида ва гуфтанд, ки ӯ ба ҳайси журналисти мустақил мақолаҳои танқидӣ менавишт, вале узви созмоне набуд ва бо ифротгароён иртибот надошт. Абдуманнон Шарифов, падари Далер Шарифов, рӯзи 15 апрел ба хабарнигорон гуфтааст: Далер мегӯяд, китобро ба хотири ӯ навиштааст, ки пеши роҳи терроризм гирифта шавад ва ҷавонон ба терроризм ва иғвогарон шарик нашаванд. ҳуқуқдон ва роҳбари созмони Перспектива Плюс Ойниҳол Бобуназарова низ мегӯяд, дар ҷараёни тафтиши парванда ва мурофиаи Далер Шарифов чанд мақолаи ӯро хонд, аммо дар онҳо таркиби ҷиноятро наёфт. бояд озод мекарданд, чун барои гунаҳкор карданаш далели собите набуд, афсуд ӯ. бештари вокунишҳо дар ин иттифоқ ба қаҳру ғазаби корбарон ҳамроҳ буд. корбаре бо номи Аҳмад Саид, сабабгори бемории қалбии рӯзноманигорро маҳкама ва шиканҷаҳояш дониста мегӯяд. аз бемории қалбаш, ки дар рӯзҳои аввали ҳабсаш дар боздоштгоҳи муваққатӣ хуруҷ карда буд, чанд бор шикоят кард. ҳатто дирӯз дар суд ба падараш аз бемории қалбаш шикоят кард. танҳо худо медонад, ки чӣ бало бар сараш овардаанд дар СИЗО, ки ба ин беморӣ гирифтор шуд. корбаре бо номи Анвари Иброҳим гуфтааст: имрӯзҳо аксари кишварҳои ҷаҳон вобаста ба пандемия зиндониёни худро аз зиндон озод мекунанд, аммо дар мо баръакс. ҳоло дар бегуноҳии Далер шакке нест, аммо суд бояд шароит ва вазъияти пандемияро ба инобат мегирифту ӯро озод мекард. ҳайфи системаи судии Тоҷикистон, ҳайфи номи судиягӣ, ҳайфи тоҷик. як корбари адолатхоҳи дигар бо номи Ёқуби Содиқ мегӯяд: Раҷабзода Шаҳбоз, собиқ корманди гумрук, аз мӯи сараш зиёд гуноҳ дошт, вале ҷавон буд, афв шуд. Далер чӣ? корбаре ба эътирози корбарони дигар, ки Далер Шарифов бо чӣ гуноҳ ҳабс гирифтааст, навишт: гуноҳаш ҳамин буд, ки ҳақиқатро ҷуст, аммо дар ҷанги ноҳаққон гирифтор шуд. як корбари дигар ҳам ин гуна шарҳ додааст: режими Раҳмонов озодандешонро зиндонӣ мекунад. ва аммо ҷолибтарин бахши ин хабар вируси корона аст. ин вирус бо ин ки дар тамоми дунё ғанию фақир нашинохта ба ҳама таъсири шигифте гузошт, аммо вақте ба Тоҷикистон расид, ҳамравиши ноадолатонаи мансабдорон шуду ба ҷои мухтал кардани ҷашнҳои ҳазорнафара ба сари мазлумон ҳамлавар шуд. ба хотири пешгирӣ аз сирояти коронавирус ба мурофиаи рӯзноманигор Далер Шарифов танҳо вакили мудофеъ, шоҳидон, волидонаш ва раиси анҷумани миллии расонаҳои мустақил роҳ ёфтанд. додраси парванда иҷоза надодааст, ки рӯзноманигорон ва ҳомиёни ҳуқуқ дар он иштирок кунанд, ҳарчанд мақомоти додгоҳ қаблан гуфта буданд, ки мурофиа боз аст. Шобуддин Бадалов навиштааст: аз ин мебораяд, ба гуфтаи додгоҳ, коронавирус дар Тоҷикистон ҳасту аз пешвовирус метарсад ошкор кунад, ки мабодо аз кор ронда шавад. рӯзноманигорон ва фаъолини ҷомеаи шаҳрвандӣ, ки барои ҳимоят аз Далер Шарифов ба назди додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур омада буданд, аз роҳ наёфтанашон ба толори мурофиа норозигӣ карданд. корбаре бо номи Дилшод Шарипов гӯё хостгори тазоҳурот аст, зеро гуфтааст: кай мо чунин пикет ё тазоҳуротро аз ҷониби рӯзноманигорону равшанфикрон медида бошем? бархе аз рӯзноманигорон пурсиданд, чаро мақомот тавсияҳои Созмони ҷаҳонии тандурустиро дар бораи баргузор накардани маъракаҳои сериздиҳом сарфи назар мекунад, вале барои роҳ наёфтани рӯзноманигорон ба толори додгоҳ тавсияҳои тандурустиро ҳамчун далел пеш меоранд. вокуниши корбарон ҳам ҳамчунин рӯзноманигорон пушти дар мондааст. корбаре бо номи Иван Иванов мегӯяд:
аҷаб ин ки дар маъракаҳои наврӯз 7000 одам ҷамъ меша коронавирус нестай. дар мурофиаи 30 нафара корона будааст. корбаре бо номи Муҳаммад Солеҳ низ навиштааст: судяҳое ки ҳукми ноодилона мебароранду садҳо ҷавонҳои бедори миллатро ба солҳои тӯлонӣ пушти панҷара равон карда зиндагиашонро мешикананд, ҳазорон маротиба бадтару палидтар аз коронавирус ҳастанд. хабари пурбаҳси дигар дар фейсбук. ин қимати картошка аст. тақрибан як моҳи пеш рӯзеро ба картошка ихтисос дода иди картошка ном гузошта буданд. баъди ин ид ки бо пешниҳоди раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷашн гирифта шуд, мавзӯъ ба дохтарину ҳаҷвноктарин баҳси он рӯзҳо табдил гашта буд. баъзе аз корбарон пешбинӣ карда буданд ки акнун бо ин таҷлилҳо нархи картошка ба осмон мерасад. ҳамакнун ҳама шоҳиди ба вуқӯъ пайвастани пешбиниҳояшон гаштаанд. имрӯзҳо картошка ҳатто то 8 сомонӣ ҳам фурӯхта мешавад. корбаре бо номи Шобуддин Бадалов навиштааст: бо шарофату баракати Тушкабой Аҳмадзода картошкаи 4 сомона 8 сомонӣ шуд. теъдоде аз корбарон сабабгори ин гарониро савдогарони беинсоф медонанд, дар ҳоле ки корбарони савдогар барои рафъи иттиҳом аз худ айбро ба моликони бозор нисбат дода мегӯянд ки картошкаро чун гарон мехаранд, гарон мефурӯшанд. корбаре бо номи Умар Насриддинзода дар ҷавоб ба эътирозгарон нисбат ба савдогарон мегӯяд: шумо ҳамон соҳиби бозорҳову доля мегирифтаҳоро низ дуо кунед, зеро дар ин нархи картошка чӣ қадар одамони ҳаромхӯр ҳақ мехӯранд, то картошка ба бозор меояд. Лутфӣ Ҳакимова навиштааст: ин кори фурӯшандаҳо не, беҳуда ғурбат накунед он. онҳо ҳам бо нархи гарон аз дуюм ё сеюм даст мехаранд. акнун маълум шуд ки картошка аз хориҷа ба мамлакати мо меомадааст. мо бехабар аз ин иди картошкаро ҷашн гирифта хурсандӣ мекардем ки нони дуюм бо якчанд намудаш дар замини мо мерӯдиааст. дар асл ин хел набудааст. нависандаи тоҷик Абдуқодири Рустам навиштааст: картошкаро ҷашн гирифтанд, аз худ рафту 8 сомонӣ шуд. илтимос рӯзи орду нонро таҷлил накунед. дар посихи ӯ корбаре бо номи Диловар Шаҳобиддинов менависад: вазири кишоварзӣ дар карантин бошад? ҳамин гуна чанд сол мешавад арзиши сабзавот ва меваҷот боло мераваду поин на, аммо вазири кишоварзиро парвое нест. имрӯз ки ин вазир аз уҳдаи вазифааш набаромад, бояд истеъфо диҳад ва ё аз кисаи худ картошка харида ба мардум тақсим кунад. ин буд гузориш аз баҳсҳои доғи ин ҳафта. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳо ва машваратҳои шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона ширкат кунед. то барномаҳои оянда худо ёру мададгоратон. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net